Ассалому алайкум бародарони азиз, як навори дигар аз мошинбозори душанбе мондагӣ аст ва имрӯз мо барои шуморо пешкаш мегардонем. аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунем 5 минути худатонро дареғ надорен ва ҳамин навора то охира тамошо мекунем. албатта ки дастгириро фаромӯш намекунем ва ба шумо тамошои хубро хоҳон ҳастем. ва навори нав бошад, насиб бошад, рӯзи шанбе ва якшанбе аз мошинбозори душанбе барои шумо пешкаш мегардонем. BMW тройка солуш 2000 объем мотор 1.8 бензини хули газ задаги нест. чанд ха мегард якам газ қатити бензин қатит ай бензин қатит мехра та 8 та мехра 8 та хи масъалаи кузов чӣ хела ка масъалаи кузов як хода баъд ҳуҷҷатуш ҳафти чанд ха ҳуҷҷатуш ҳафт 5 дига дарум автоман озикули дар дис бародар чил хуб коробкаш механика чанд сум камар хаш чил та мегем бо сахонаш амно рамон мешавад ка 919 31 1707 до тадари пеш электрай коробкаш механик 4 та электра 4 та я кондиционер дора кор мекунад кондиционерам дора мондагӣ нестем мукам дошта 919 31 1707 занг бизанӣ хайр барои шуморо бештар маълумот додам. BMW F10 бачо солош 2012 ҳамин мотораш 2 twin turbo 8.0 литр аз худ дора. машин аз тамош кашидага як сол ҳуҷҷат ҳам дора. салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. дарош шави кака барои электрабагресидени мултирула старт стоп коробка автомат кондиционер кор мекунад ана панорамаи модарое ки дар комментарий нависондагӣ будам. хуб номраи кара мемонем занг мезанем хайру барои шуморо муфаттал маълумот метавам. кузуфои хечи бекшаи нақша чанд сум яка нақша 250 та ами чӣ гуфтӣ номша F1001 чанд гран туризма хоб 250 та номро амоно мешавад ка 127 17 77 11 занг мезанем хайру барои шуморо пурратар маълумот метавам. Mercedes H-ка солош 2000 объеми мотораш 1.8 газ бензин евро 4 простоя газаш газ евро 4 ҳуҷҷат камёкаш чанд хаша 2 моҳ дига кондиционерам кор мекунад хеле масъалаи кузов чӣ хела кузовш ягон рӯз назадагӣ дора на кафидагӣ чашка пашка ҳам асоза хуб 223 000 пробега коробка механик кондиционераш кор мекунад. ана хай нахтондем бу салона ҳолаташ созай мошин шава хеле бозор ягон махт кардам иrakta кардам ака то 6 сара кардаш то 6 сара кардам хе чанд сум фтесера метем 62 та 60 та хуб нақ шавад чанд сум фтесера барои интернет ай намонемш 65 65 ҳам номеро телефон қабул камонем
номеро телефон та гап за пеш лабой даст номерош 934 934 13 95 96 номеро якара мемонем занг мезанем хай барои шумо ро пурратар маълумот метам хай бо нахтондин ҳолати мошина бачаҳое ки аз траш пурсидагӣ бидем хоб ина ка солаш 2006 май ҳабин мотораш 1.6 чӣ гуфти ака екатеки твинпорт ай беванус ҳа беванус бензин ай ҳа чанд ха расход дорам яка 7 литр расход дорад дам уҷат тонировка дорад салон шарк мегирам салон шарк тамошо кунем мултирул коробка механик кондиционер кор мекунем ха خب دو داری خفا روشنایی در روی پیش الکترای چه هست مفتی اکا نقشه؟ ها؟ 50,000 خیلی مسئله کوزوف چه خیلی اکا؟ مسئله کوزوف پوسیدگی نداره و هم نمره پیش همونه میشه وکر این 185 61 70 84 50,000 میگه خیلی با زنگ میزنیم با معامله داره Toyota Axia Luxelش سالش 2007 مای объёми мотор 1.8 бензини холиай ماشین واگونی بسیاری بچه‌ها می لوکسلو را پرسیدگی بودم тамошо мекунем агар маъқултон шавад номеро якара мемонем занг мезанем хайбо барои шуморо бештар маълумот метавад 4 дар электрай кожни салон коробкаш автоматай кондиционер кор мекуна старт-стоп мултирул обогрев сидений лук надора боз як салонай қафо мегирам тамошо кунем бародаро агар ба шумо маъқул шавад састяни вагони ай хай бо занг мезанем бо барои шуморо бо бештар маълумот метаҳам яки ҳолаташ беҳтарин ай мошинчара хуб нақша 90,000 меган нақша номеро якара мемонем занг мезанем хай бо барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳам бо арзонанӣ мешава номерош 996 96 92 Mercedes HK 95 сол простоянеки объём мотори объёми задагия объёмаш д газа бензина газаш простой евро 4 нестай газа бензин хоб мошин як 4 моҳи дига уҷат дора тамошо мекунем маъқултон шава хай номеро якара мемонем занг мезанем бо барои шуморо бештар маълумот метавад хоб як салонша мегирем салонша тамошо мекунем салон торпедаш кабутай коробкаш механик бе кондиционер лукам надора дару шумализатсия кардагиай ана оз ягай хафоан мегирем тамошо мекунем соҳиби мошин мегӯяд ки масъалаи кузовда ҷавоб мегем заргӣ пусидагӣ вариткагӣ надора
ҳунарша 38 000 сомонӣ мега бо арзонан меша. вариантҳои алишиам дора. хуб инак қафо тамошо мекунем. балони газшай запаска аклиматри нав бо арзонан мешава. номеро шама мемонам бачаҳо занг бизанед хайр бо барои шуморо бо пурратар маълумот мета.